салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хуш омадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешрави мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экран ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешрави мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. самосвал камаз аст бародаро. сӯзишвориш дизел, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. мошин бародаро дар ҳолати кори қарор дорад. баллонои 90%, аккумуляторои нав, состояниш хубай, на ходовой, ҷошда заводӣ мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Остона. нақша бародаро 75 та мега. хайдори аниқ бошад, биё ай пешбинӣ бо мега савдо мекунем. касоне ки хайдори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экран дар занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ва дастгирия бародаро фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. бародарои азиз, мошине ки дар рӯи экран мебинем рақамҳои 0049 гумкараге дар шаҳри Бухтар наздики бозори Ҳоҷи Шарифда. хоҳиш мекунем кадоме ёфтагӣ бошад, рақамҳои рӯи экранда занг занед. мошини навбатии бародаро Mitsubishi ҳастед. солиш 2005. сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объём 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин находово, мато, коробка ходовоиш соз. бародар дар сумдакор аст, рошна мефурӯшаш. қарор дорад дар шаҳри Москва, нақша 290 мега. хайдори аниқ бошад, бо савдо дорад. касоне ки хайдори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экран дар занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ва касоне ки мошин, хона, замин чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номерои имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. дигар мошин бародаро Мусо ҳастад, ки каметар дар пристарӣ буданд. солиш 2002, сӯзишвориш дизел, кузови универсалӣ, объём ДВД, коробкаши механик, ҳолатиш хуб. мошин бародаро мотораш ДВД мега, ки 5 тагай турбоай, коробка ходовоиш созай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 40 та мега, бо хайдори аниқ бошад, камтар мега савдо ҳам дорад. марҳамат бародарои хайдор, рақамҳои рӯи экран метавонед ки занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. бародарои азиз, якта хечбеги арзон ёфтагем, состояние бениҳоят хубшай. солиш 96, сӯзишвориш газу бензин, кузов хечбег, объём 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. бародаро мато, коробка ходовоиш 100%, задагӣ пустагӣ надорад. мотори нави айвагон мондагишанд. мошин бе ягон расходи камбудия. бародаро баллонои нав дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 33 000 сомон мега, бо камтар мега савдо ҳам дорад. марҳамат бародароне ки хайдори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экран дар занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. Opel Vectra A, солиш 95, сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объём 1.8, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин бародаро находово, мато, коробка ходовоишам соза, срошна фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 28 та мега, хайдори аниқ бошад, бо камтар савдо ҳам дорад. марҳамат бародарои хайдор, рақамҳои рӯи экран дар занг занед, маълумоти дигара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ва дастгирия фаромӯш накунед бародаро, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон.
Дигар мошини мо бародаро Daywan Nexi солиш 95 сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. Мошин бародаро нахадва ҷошта заводӣ мешавад, баллонаш 70%, ҳуҷҷатҳош буд чидагианд. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 10500 мега, бо савдо ҳам дорад. Маълумот бародарон ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экран зан занед, маълумоти дигара аз соҳиби мошин дастрас кунед. Ин буд якчандта мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Бародаро шуморо омӯхи мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем ва бародарони каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наврҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайку обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешраи мо ҳастед. Хайр то наврҳои оянда.